Илтимос, то охира гӯш кунед ва ба дигарро бифиристед. Шахсоне ки мехостед ҳаҷи умра баред, падару модаратонро равон кунед, аммо имконият надоштед, имконият барои шумо ҳастад. Кал ҳастӣ, нестӣ, муҳим нест. Ҳар нафаре ки дар таи ҳамин видео се дӯстша чикор мекунад, отметить мекунад ва ҳамин видеоро сторис мекунад, дӯстони азиз, чикор мекунад, иншоалло, ман аз ҳамаи ҳамин комментариҳо як каса выбрать мекунам, як каса ҳаҷи умра роҳӣ мекунам. Агар ғалтиди, падарат мерава, модарат мерава, муҳим нест. Аммо шахсое ки мехоҳӣ мӯи сар бичаспонӣ, ранги Бобоҷон красавчик шуде, ина чӣ хеле десоди, ман дар вақташ кал будам, ҳозир мӯ дорам. Биёи, бародаро, Оғузмед, шаҳри Казан, Санкт Петербург, Москва, Уфа, Узбекистон, Дубай, ба дили пур. Видеоро, илтимос, максимально паҳн кунед. Аз нӯи Бобоҷон Ашкора салом гӯед. Иншалло, худам выбор мекунам, як каса ҳаҷи умра худам мебарам. Алло нигаҳ. Очень многие же спрашивают, больно ли пересадка волос. Вот Бабаджан спит, а ему девушка уже пересадку делает. Обстановка по кайфу, здесь музыка идет. Сейчас идет этап пересадки волос. Сделали микролунки, и вот туда пересаживаются графты. Так что вообще не стоит бояться, братья. Спокойно вот так поспите. И будьте волосатыми, иншаллах.